ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи ташкил ва гузарондани даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман. мутобиқи моддаҳои 19, 20 ва 32 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати иҷрои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 феврали соли 2022 таҳти рақами 154 дар бораи озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, қарори раиси вилояти суғд аз 6 апрели соли 2022 таҳти рақами 116 дар бораи ташкил ва гузарондани даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари иҷрокунандагӣ ва эҷоди осори нави мусиқӣ, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлоли давлатӣ, саҳми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар эъмори давлатдории навини тоҷикон ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурғановати ниёгон қарор мекунам. даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар шаҳри Панҷакент моҳҳои май, июни соли 2022 ташкил ва гузаронида шавад. низомномаи озмуни шаҳрии Тоҷикистон ватани азизи ман, ҳайати комиссияи озмун, ҳайати ҳакамон ва харҷномаи озмун тасдиқ карда шавад. шӯъбаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр, маориф, кор бо занон ва оила, бахшҳои фарҳанг, кор бо ҷавонон ва варзиш, раисони ҷамъиятҳои деҳот, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди садо ва симо, инчунин роҳбарони муассисаҳои фарҳангии шаҳру деҳот барои дар сатҳи баланд доир намудани даври шаҳрии озмун тадбирҳо андешанд. бахши фарҳанги мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр вазифадор карда шавад, ки оид ба ҷанбасти озмун маълумотнома ва рӯйхати ғолибони даври шаҳрии озмунро барои иштирок дар даври вилоятӣ пешниҳод намоянд. барои вазъияти молияи шаҳри Панҷакент супорида шавад, ки маблағгузории хароҷоти вобаста ба ташкил ва баргузории озмунро аз ҳисоби фонди захиравии раиси шаҳр ба маблағи умумии 6100 сомонӣ амалӣ намояд. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи муовини раиси шаҳри Панҷакент гузошта шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазифагузориҳои раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҷиҳати вусъати корҳои ободониву созандагӣ, истифодаи оқилонаи обу замин, сафар барои ҷавонон ба хизмати модарватан ва дигар масъалаҳои муҳими мулоқоти раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо сокинони деҳаи дашти Қозӣ, ҷамоати деҳоти Ёрӣ ва аҳолии ҷамоати деҳоти Вору баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазифагузориҳои раиси вилояти суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода бо сокинони ҷамоати деҳоти Ёрӣ ва мардуми ҷамоати деҳоти Вору мулоқот намуд. зимни ин мулоқот аз ҷумла дар деҳаи дашти Қозии ҷамоати деҳоти Ёрӣ раиси шаҳр таваҷҷӯҳи ҳозиринро асосан ба истифодаи оқилонаи обу замин, бунёди боғу токзорҳо, вусъати корҳои ободониву созандагӣ, сафарбарии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз дахл намуда дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас гузошт. дар ин мулоқот узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода дар бораи хизмати модарватан ҳамчун қарзи муқаддаси шаҳрвандӣ сухан гуфт ва аз мардуми ҷамоати деҳоти Ёрӣ даъват намуд, ки бояд барои ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар сафарбар намудани ҷавонон мусоидат намоянд.
ҳамин гуна мулоқот дар ҷамоати деҳоти вору таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ баргузор гардид ва раиси шаҳр масъалаҳои иҷрои нақшаи даъвати ҳарбии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишти картошкаро дар ин ҷамоат ташвишовар арзёбӣ намуд. Сипас раиси ҷамоати деҳоти вору Розиқ Аминов аз рӯи масъалаҳои зикршуда ҳисобот дод. Дар идомаи мулоқот раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз масъулини соҳаҳо иҷрои супоришҳоро пурсон шуд. Мулоқотро раиси шаҳри Панҷакент ҷамъбаст намуда, масъулинро вазифадор намуд, то дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монанд. Дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳот гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шавад ва фаъолону сокинон дар корҳои ободониву созандагӣ саҳми хешро гузоранд. Гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Мавҷон Холов. барномаро идома медиҳем. таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳри Панҷакент Нақиби Парвина Нарзӣ ҷаласаи навбатии ситоди ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании шаҳри Панҷакент баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. дар асоси барқияи фаврии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар толори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент комиссияи ҳолатҳои фавқулодда даъват шуд. Ситод таҳти раёсати муовини раиси шаҳр Нақиби Парвина бо иштироки аъзоёни ситоди комиссияи ҳолатҳои фавқулоддаи шаҳр баргузор гардид. Муовини раиси шаҳр Нақиби Парвина таъкид намуд ки тибқи маълумоти агентии обу ҳавосанҷии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон санаҳои 2-4 майи соли 2022 дар ҳудуди ҷумҳурӣ аз ҷумла шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд боришоти борон, раъду барқ ва омадани сел дар назар аст. Вобаста ба масъалаи мазкур аз аъзоёни ситод доир ба вазъ ва минтақаҳои хавфнок пурсиш ба амал оварда шуд. Масъулин вазифадор гардиданд ки шаҳрвандонеро ки дар минтақаҳои осебпазир истиқомат доранд огоҳ гардонанд, техникаҳои муҳандисиро дар ҳолати омодабош қарор дода доир ба рафъи ҳолатҳои фавқулодда тадбирҳои мушаххас андешанд ва дар минтақаҳои хавфнок навбатдории шабонарӯзӣ ташкил намуда мунтазам бо мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар робита бошанд. ҳамзамон таъкид гардид ки сокинон аз чаронидани чорво дар доманакӯҳҳо худдорӣ намоянд ва селроҳаҳо зери назорати доимӣ қарор дошта бошанд. ситоди ҳолатҳои фавқулоддаро муовини раиси шаҳри Панҷакент Нақиби Парвина ҷамъбаст намуда аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард то вазифа ва супоришҳоро саривақт иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Мавҷон Холов. барои бошандагони хона интернати Пиронсолон ва маъюбони шаҳри Панҷакент бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент бахшида ба Иди Сайди Фитр дастурхони идона ороста шуд. намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Муҳаммадҷон Муҳаммедҷонов ва муовини раиси шаҳри Панҷакент Хисрав Дӯстбойзода ба муассисаи давлатии хона интернати Пиронсолон ва маъюбони шаҳри Панҷакент ташриф оварда бо вазъи будубош, таъминот ва табобати маъюбон ва Пиронсолон шинос гардиданд. бояд гуфт ки ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид, дастгирӣ ва айёдати бошандагони хона интернат, ятимону маъюбон ва табақаи осебпазири аҳолӣ, давлат ва ҳукумати ҷумҳурӣ барои зиндагии бошандагони хона интернат шароити мусоидро фароҳам овардааст. ҳамзамон кам нестанд нафароне ки савобҷӯву саховатпешаанд. новобаста аз иду айём ҳамарӯза ба хабаргирии бошандагон меоянд ки ин таби онҳоро болида гардонида умед ба ҳаётро боз ҳам печидатар мегардонад. бояд гуфт ки ба муносибати Иди Сайди Фитр ба бошандагони хона интернат дастархони идона ороста шуд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент аз ғамхориҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ёдрас шуда зикр намуданд ки пирӯбарно дуогӯи ҳамагон ҳамеша дар мадди назар қарор доранд. ҳоло дар муассисаи давлатии хона интернати Пиронсолон ва маъюбони шаҳри Панҷакент 72 нафар аз ҷумла 47 нафар мард ва 25 нафар зан зиндагонӣ мекунанд ва онҳо бо 3 маҳал хӯроки гарм таъмин буда сари вақт хизмати тиббиву геҳодармонӣ ва дигар намуди табобатҳо пешниҳод мешавад.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамеша дар суханрониҳои худ таъкид мекунанд ки шахс бояд қишри ниёзманди ҷомеа хусусан ятимону бепарасторонро дастгирӣ кунад. пешвои муаззими миллат ба ин қишри ҷомеа таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. маъмурияти муассиса аз номи айёдатшудагон барои ғамхорию дастгирии доимияшон ба унвони пешвои муаззими миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода инчунин раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода миннатдорӣ баён кард. гузориши меёни Саъата Муллоева ва Шоҳусайн Солеҳов. мавзӯи дигар бо мақсади паст намудани ҷиноятҳои коррупсионӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ мулоқоти судманди нозири Калон оиди муқовимат бо коррупсияи шӯъбаи минтақавӣ дар Водии Зарафшони раёсати агентӣ дар вилояти суғд капитани адлия Назарзода Давлатхоҷа бо намояндагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ доир гардид. нозири Калон оиди муқовимат бо коррупсияи шӯъбаи минтақавӣ дар Водии Зарафшони раёсати агентӣ дар вилояти суғд капитани адлия Назарзода Давлатхоҷа бо мақсади вусъат бахшидани низоми мубориза бар зидди ҳуқуқвайронкуниҳо ва ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ дошта бо директорони муассисаҳои таълимии мулоқоти судманд доир намуд. вохӯрӣ дар толори калони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 баргузор гардид. Назарзода сараввал аз мақому мартабаи омӯзгор дар ҷомеа сухан намуда иброз дошт ки устод муаллим аҳли зиё дар ҳама давру замон ҳамчун гули сари сабади хони ҷомеаи башарӣ маҳсуб ёфта кулли ҷомеаи инсонӣ зери шуои маърифати волои он дар ҳар монеаи печутоби зиндагӣ барои худ роҳ меёбад ва пеш меравад. баъдан баррасии роҳҳои паст кардани шиддати коррупсионӣ ҳамзамон барномаи дурнамои стратегияи муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2003 ба ҳозирин шарҳ дода шуд. қайд гардид ки роҳбарони муассисаҳо ӯҳдадориҳои худро тибқи муқаррароти пешбинӣ намудаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ иҷро намуда ҷавононро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва хиштаншиносӣ даъват намуда корҳои таблиғотию ташвиқотиро дар ин самт пурзур намоянд. инчунин ба иштироккунандагони чорабинӣ таъкид карда шуд ки бо мақсади риояи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон пешгирӣ аз исрофкориҳо дар рӯзҳои ид ба сарфаю сариштакории мардумро ҷалб намуда худашон намунаи ибрати дигарон бошанд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳусайн Солеҳов. идомаи барнома ҳар сол дар арафаи санаи фархундаи рӯзи ғалаба дар шаҳру деҳотамон ҳафтаи посихотир идома меёбад. ба ин муносибат дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ба номи қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ Иван Петрович Разин чорабиниҳои рангин ва фаромӯшнопазир ташкил карда шуд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1-ро даҳҳо нафар иштирокчиёни ҷанги бузургии ватанӣ хатм карданд ки бо корномаҳои ҷангии хеш боиси ифтихори аҳли омӯзгорону хонандагонанд. маъмурияти муассисаи таълимии тӯли соли хониш хонандагонро бо роҳандозӣ намудани чорабиниҳои гуногун мазмун дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ифтихор аз гузаштаи халқ ва арҷгузорӣ ба заҳматҳову ҷонисории гузаштагон баҳри саодати имрӯзиён тарбия менамояд. он ҷангро дар таърих ҳамто набуд, ҷанги хунину бераҳмона буд. аз гузашти ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 ки халқи советӣ аз болои фашисти гитлерӣ ғалаба ба даст овард, 77 сол сипарӣ гашт. дар он ҷанги хонумонсӯз зиёда аз 20 миллион нафар одамони шӯравӣ қурбон гардиданд. барои он ки ғалаба ба даст орем, мардуми собиқ иттиҳоди шӯравӣ хурду калон, зану мард ба муқобили душман бархестанд. мо бо корнамоиҳо, диловариҳо соҳиби фатҳу зафар гардидем. дар ин ҷанг ҳиссаи сазовори фарзандони ватанро як-як ёдовар кардан мумкин аст.
мо ифтихор аз он дорем ки муассисаи мо ба номи яке аз фарзандони шуҷои ватан Иван Петрович Разин мебошад. ман ҳамаи ҳамватанонамро бо ин рӯзи ғалаба самимона табрик ва муборакбодиҳо мегӯям. ба ҳар хонадон шодиву суруд, бахту саодат ва рӯзгори ширинро орзумандам. идатон муборак, ҳамватанони азиз. толибилмон дар маҳфилҳои таърихчиёни ҷавон, дарсҳои тарбиявӣ аз дастпарварони мактаб ки бо фаъолияти хеш намунаи ибрат гардиданд воқиф мегарданд. ин муассисаи таълимиро яке аз қаҳрамонони иттиҳоди шӯравӣ Михаил Панфилов хатм намудааст. ӯ дар муҳорибаи Днепр соли 1943 ҷанг карда далерӯю ҷасорат нишон додааст. дар ин муҳориба 21 нафар фиристодагони Тоҷикистон ба гирифтани унвони қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ сарфароз гарданд ки дар қатори онҳо Михаил Панфилов низ соҳиби ин унвони олӣ гардида буд. хонандагону омӯзгорони муассиса бо ҳисси ифтихору қаноатмандӣ дар ҳафтаи поси хотир номи неки қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ Иван Петрович Разинро ба некӣ ёд меоранд. лётчик қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ подполковник Иван Петрович Разин 20 феврали соли 1922 дар вилояти Саратови Федератсияи Россия ба дунё омадааст. то даъват ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳри Панҷакент зиндагӣ карда дар колхоз кор кардааст. дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ ба муқобили фашизм корномаҳои бемислу монанд нишон дода дар гурӯҳи 639 қисми ҳавонавардии ҳамлагар 110 парвози ҷангӣ карда болои душман 35 000 килограмм бомбаҳои ҳавоӣ партов, 340 мушак, то 15 000 лавозимоти ҷангии В-23 партов ва 64 000 тири шикастро ба душман рехтааст. ӯ дар набардҳо 11 танк, 22 мошини низомӣ, 13 тӯп, 5 аслиҳаи миномётӣ, 5 мушакандозро маҳв карда 22 паноҳгоҳ, 1 паровоз, 2 қатори вагонҳои ҳомили сарбозон, маҳсулот, амбори аслиҳа ва то 600 сарбозону афсарони душманро нобуд кардааст. 28 феврали соли 1996 ӯ вафот кардааст ва дар Краснодар гӯронда шудааст. толибилмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 дар ҳафтаи поси хотир дар чорабиниҳои гуногун фаъолона ширкат варзида пайрави фарзандони фарзонаи диёри худ буданро нишон медиҳанд. Юные безусые герои, юными остались вы вовек. Перед вашим вдруг ожившим строем мы стоим, не поднимая век. Боль и гнев сейчас тому причина. Благодарность вечная вам всем, маленькие стойкие мужчины, девочки достойные поэм. Давно умолк войны набат, цветут цветы в родном краю, но вечно будет спать солдат, что смертью храбрых пал в бою. Он сохранил тебе и мне, и человечеству всему покой и счастье, мир земле. За это жизнь отдал свою. Мы учимся сегодня, чтобы завтра строить, чтобы небосвод был вечно голубой, но не забудем никогда героев, что ради жизни шли на смертный бой. Никто не сможет подытожить точно, как неоплатно мы все им должны. Спасибо, сестры, спасибо, братья, от всех от нас, живущих на земле. мо кули ҳамдиёрони азиз онҳоеро ки падарону бобоёнашон баҳри сулҳу осоиштагӣ дар рӯи дунё корномаҳо нишон доданд, бо фарорасии иди ғалаба табрику таҳният мегӯем. бигузор ҳамеша сулҳ пойдор бошад ва солмандони фардо барои пойдории сулҳу хушбахтӣ ва зидди миллатгароӣ мубориз бошанд. гузориши Фирӯза Одилзода, Исмоилҷон Холов аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ба номи қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ Иван Петрович Разин. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳаре ки шумо тансиятиву хонободиро хоҳонем. то барномаҳои навбатӣ шоду пирӯз бошед. хайр.